истеъмол намудани меваҷоту сабзавотро мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар ҳама фасли сол ба организми инсон манфиатовар мешуморанд. Сабзавот барои саломати инсон аҳамияти калон дорад. Дар таркиби растаниҳои сабзавотӣ ғайр аз моддаҳои ғизоӣ боз ба миқдори зиёд витаминҳои гуногун, намакҳои маъданӣ ҳастанд, ки онҳо дар инкишофи мӯътадилу таъмин кардани тандурустии инсон яке аз маводҳои асосӣ ба ҳисоб мераванд. зеро истеъмоли витаминҳо барои кори мӯътадили узвҳо хеле муҳим буда дар мавриди норасоии онҳо инсон ба бемориҳои гуногун дучор мешавад. норасоии витамини А дар озуқабориҳо агар боиси бемории чашм гардад, норасоии витамини С касали зангила сингро ба миён меоварад, ки дар натиҷа организм заиф гашта то боварияш нисбат ба касалиҳои сирояткунанда хеле кам мешавад. дар таркиби сабзавот ба миқдори зиёд намакҳои маъданӣ мавҷуданд. дар организми инсон барои мӯътадил гузаштани мубодилаи моддаҳо ва сабзиши устухонҳо иштироки намакҳои маъданӣ бисёр зарур аст. мутахассисони соҳаи тандурустӣ бар он назаранд, ки ҳангоми дар об пухтани сабзавот миқдори муайяни витаминҳо нобуд мегарданд ва намакҳои маъданияш ба намакҳои дар об ҳалшавандаи барои организм дастнорас табдил меёбанд. аз ин рӯ тару тоза истеъмол кардани сабзавот бештар ба мақсад мувофиқ аст. бояд ки аҳолӣ пеш аз ҳама тарзи дурусти истифодаи ғизо, ки дар он қисми зиёдро меваю сабзавот ташкил медиҳад, онро бояд донанд. яъне ҳамарӯза ҳар як шахс новобаста аз сину сол, аз чӣ хурдсол, чӣ калонсол бояд ки меваю сабзавоти тоза, тару тозаро ҳама рӯза истифода барад. дар таркиби мева ва сабзавот витаминҳо ва ғизоҳои моддаҳое ҳастанд, ки барои инкишофи рушди организм, барои пурқувват намудани организми инсон лозим ҳастанд. яъне барои мева коркарди сабзавот тахтачаҳо ва курдҳои алоҳида лозим аст. чунки агар дар хона мо тахтачаро метавонем дар дигар ҳолатҳо низ истифода барем, ба монанди реза кардани гӯшти хом, ҳаракат кардан дар кор аст, ки он ҷудо бошад ва барои сабзавот, коркари сабзавот корд ва тахтачаи алоҳида бошад. олимон муқаррар карданд, ки дар таркиби бисёр растаниҳои сабзавотӣ моддаҳои махсусе вомехӯранд, ки онҳоро фитонсидҳо меноманд. фитонсидҳо хусусияти нобуд кардани бактерияҳои касалиангезро доранд. растаниҳои сабзавотӣ таомҳоро хеле болаззату хуштаъм карда ҳазмшавии хӯрокро дар организм метезонанд. ба гурӯҳи зироатҳои сабзавотӣ миқдори зиёди растаниҳои баргу пояашон сершира, ба мисоли карам, испанок, қоқу, шибит, кашниз, ҷаъфарӣ, райҳон, пиёзи сабз, шилха, ревоҷ, қарафс, мевадор бошад, помидор, қаламфур, боймиҷон, тарбуз, харбуза, кадду, лубиё, нахуд, ҷуворимакка ва ғайраҳо мавриди истеъмол қарор доранд, ки ба организми инсон фоиданок мебошанд. мева ва сабзавот барои инкишофи организм, чихеле ки ман гуфтам, хеле зарур аст. яъне барои тамоми узвҳои инсон он зарур аст. агар гӯем узвҳои инсонро номбар кунем, хеле зиёд ҳаст ва пеш аз ҳама барои инкишофи майнаи сар, чунки тамоми он фаъолияте ки мо шумо ҳамарӯза мекунем бо майнаи сар, бо ҳуҷраҳои майнаи сар вобаста ҳаст. барои ҳамин ҳатман дар ҳаррӯза зарур аст. боз барои чӣ дар ҳаррӯза? чунки баъзе витаминҳо дар организм ҷамъ намешаванд, яъне онҳо ҷамъ шуда баъд дар оянда кори худро карда наметавонанд. барои ҳамин ҳаррӯза истифода бурдан лозим аст, ба монанди витамини С гӯем, ё ки дар таркиби лимӯ, дар таркиби кабутиҳо, дар таркиби чизҳое ки таъми турушӣ доранд ҳаст, зиёд ҳаст. онро мо ҳамарӯза бояд истифода барем. ва инчунин истифодаи сабзавот ба монанди сабзӣ ё ки он сабзавотҳое ки ранги баланди зард ё оранжӣ доранд ё сурх доранд, ки барои организм, барои чашм, барои пӯст хеле зарур ҳастанд.
онҳоро низ тарзи дуруст истифодаашро донистан лозим аст. طبق تحلیل‌های طبیبان در تمام فصل سال شخص باید از محصولاتی از ویتامین بای و جهت اکولوژی بی‌ضرر ثمرناک استفاده برد. چونانه که در عرفیت میگویند سلامتی هر یک شخص در دست خود اوست. بنابراین هر یکی ما رو میباید که هنگام خریداری نمودن محصولات به خصوص سبزیجات و میوه‌جات اولا به نقطه فروش و بعدا به خود محصولات اهمیت جدی ظاهر نماییم تا کفالت سالمی خود و نزدیکان باشیم.